ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубенд? Инҷен ирӯз 25 сентябри соли 2023. мақсад гузоштем техникаҳоро кам кам навор кунем, чунки бародарон бисёр хоҳиш карданд ки тракторҳоро, камазора ва дигар техникаҳоро навор кунем баҳри тамошобинон. тамошошон кунен, иншоалло маъқултон мешавад. аммо техникаҳое ки шумо дар маъқулай, мисол кран маъқул шавад, дар амрӯз соҳиб занг зад рафта харидор кунед. бародари азиз, хотири меҳнатое ки мо мекунем, амин навор мекунем, монтаж мекунем, баҳреш мо пешҷон мекунем, шумо ҳам моро дастгирӣ кунед. лайкотона чанд қариб метонед монед, ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангуларо ҳатман зер карда монед. баъдан шумо хабардор мешавед мо навори нав кунем. хонаву замини квартира, техника, аппарат, мошино агар барои фурӯши реклама бошад, дар шумо равоншин рекламаш мекунед. дар аму комментария нависед ба шумо аз кадом марка ҳамин техникаҳо лозимай, мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария навор кунем барои шумо. бародари азиз, эълона сар мекунем, шумо тамошо кунед. якум техникаи фурӯшӣ. бародари азиз, газ 52 қабул кардем дар шаҳри ваҳдат. 30,000 сомон мега. рақамҳои ватсап, рақамҳои билайн мондагӣ барои муроҷиат кардан ва гирифтани маълумоти муфассал, маълумоти пурра. сӯзишваш бензин, коробка передач боша, механика. ҳолати мошин 100%. як нафари боига боша, бояд бигира амира истифода барав аз пиши корбори зиндагӣ шава. бисёр сезони гандам, хоб пахта, дигар сезонда хушроҳак кор мекунад. бародари азиз, ҳуҷҷат дора, балонош пачкай, срочно сундаркорай мефурӯшамша. ҳамин состояние хулоса успет кунен, бигирен, беҳад таърифш кардан мефурӯшамша 30,000 сомонӣ. дуюм техникаи фурӯшӣ. бародари азиз, трактор Т40, нархаш 28,000 сомонӣ. айни ҳол дар ҳисора ҳамин техника. рақамош барои тамос 908 55 22 37. занг занен аз номи канали мо Далер офисиал Авто ТВ. иншоалло шуморо скидка мекунам. бо срочно ҳамин техника фурӯшай. оқа кори вазмин кадагӣ неста мега. успет ки биги хулоса дар ҳисор бо нархи 28,000 сомонӣ. ҳамун нафарое ки хостен тракторҳои арзон монем, маромат кунед, занг занем. ба ғайри бо ҳаст тайга трактор дар ҳамин наворай тамошо кунен, оношам иншоалло маъқултон мешавад. хайр маъқул шид, занг зада рафта харидорӣ кунед. аз мо баҳри шумо фақат пешниҳод кардани техникаҳо. сеюм техникаро тамошо кунед. 2650 сомон. саломолеска дар душанбе бо нархи 2650 сум. культиватор ҳам хеле ба фикрам оқадар мо маълумотам надорем. состояниш созай, хоб ҳама тарафа хушту кор мекунам мега. навай пачкай метонед шумо бо заказ кунен. шумо пешниҳодш мекунем гуфтан 2650 сум, мумкин ягон сум арзон ҳам кунан. номерош намемонем. бародари азиз, худотон занг занен, боз заказ мекунен, мерен, мехарен, оиди ҳами маълумотро бигирен. иншоалло бо хуб мешавад. гирифта барен дар ҳам хонаотон кор кунем. бача азиз, дар 220 волти ҳамун свети хона ҳам ҳами техника кор мекунад. техникаи чорум бачаҳо, самосвол камаз. дар комментария хоҳиш карда буданд ки ба навор гирем, пешниҳод кунем. солаш 1991. дар хуҷанд бо нархи 95,000 сомонӣ. техникаи хубай, балонош хушрӯ, пачка бигем хато намекунем. кузовош кушоди хушрӯай чиқрай. хоб состояниш созай, ҳама тарафа қонун қоида. солаш 91. камаз фақат мега ба ҳамун кор кардан тайёра, ягон проблема надора. бисёр арзон намешавад. мақсад камтарак арзон ҳам мешидай. беҳуда занг зада нороҳат накунед. гуфтам бародари азиз, барои кашидани санг, қум, хок корбори ҳамин техника беҳад удобния. гуфтам мода маълумот додан, проблема надора. хулоса худотон занг зада бо рафта харидорӣ кунед, маъқул шавад. техникаи навбатӣ, электрический моторол. бародари азиз,
ба заряд кор мекунад дар душанбе бо нархи 16500 сомонӣ. ҳамун нафарое ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел техникаҳо дорен, яъне ки ҳавасманд ҳастен, ба ҳамин кор мекунен, 850 куб гуфтан. хоб 16500 сомонӣ. хулоса бардор азиз, ӯ қадар мо дар маълумот наdoдан пачка охӣ. худотон занг мезанед дар рақамҳои 923 1 галан 020 занг зад худотон бо ҳола аҳволи ҳамин материал хабардор шен. ӯ қадар қиматан меса фиграм 16500 сомонӣ. наворои моро имкон боша бардор азиз, лайкотро монен паҳн кунен. ҳамон бардоре ки хоҳиши харидори доранд, онро дар равоншон кунен. беҳтарин кор мешавад. техникаи навбатӣ кран манипулятор гуфтан, солиш 2013. нархиш 315000 сомонӣ. дар душанбе айни ҳол ҳамин техника. солиш 2013. хоб мақсад 6.3 тонна. ҳамин қадарай. ҳолатиш хубай. корборӣ хуб мекунад. ҳамон нафарое ки истифода мебарен, худотон медонен мисол чӣ хел кор фармуда дар корай. хулоса мо дар равон кардан мо барои шумо пешниҳод кардем. оид шумо ха маълумоти пурра надорем ки шумо да фаҳмонем бардор азиз. хай тамошош кунен. дар ҳамо экрани шумо ҳаст ҳамо суратош. техникаи навбатӣ бардор азиз. грузовик газ 53. солиш 1993. дар бохтар. айни ҳол ин техника бардор азиз дар ҳамо қурғанай. нархиш 70000 сомонӣ меган. хоҳиш кардан ки беҳуда нороҳатмон накунанд. каси мехара дар ҳамо рақаммон занг зана мега маълумотша пурра карда мефаҳмонем ҳамо дар куҷо айни ҳол қарор дорад. омада ҳаминҷа биён мега бовар накунед, устоқати бирен тафтиш кунен, аз ҳолатиш хабардор шен, баъд харидориш кунен. 70000 сомонӣ. дар бохтари Қурғонтепа, солиш 93. 6 та балони пачка дора. ҳолатиш хубай. дар ҳолати хуби техникӣ ҳаст ҳамин техника. грузовик 53 фурӯшиад. мерседес бенз вито. солиш 2010 дар хуҷанди бостонӣ. пачкаи хушрӯ тоза, балонош 80%. документ дора. хоб кузов кушод. ҳай мерседес 100 накунед дигар бардор азиз. мерседес бенз вито 2010 сол. автоматикаи вагон. пробеги радной. тамоми техник мисол тафтишот дар тайёраи мошин маълумоти муфассал мешавад тавассути амир рақамҳои 937 94 2000. хулоса ки техникаҳо шумо дар писанд ҳаст нест бардор азиз, дар ҳамо комментариё нависен ва агар дошта бошем барои фурӯши реклама равоншон кунен, мо ҳаракат мекунем шумо дар фурӯхта тем бардор азиз. хулоса шуморо дастгир мекунем, шумо моро дастгир кунем, беҳтарин кор мешавад. техникаи навбатӣ бардор азиз. мотоблок. мотоблоки нав 19000 сомонӣ меган. бо савдо мешавад. рақамош барои тамос 933 87 84 45 дар бохтари Қурғонтепа. ҳолатиш хубай. мисол хушрӯакай ами уқа корам кардагӣ нест ва фикрам қал мисол мода маълумот додан. хай бо худотон занг занен. ҳамон нафарое ки хоҳиши харидори мотоблока дорен дар ҳамон комментариё пешниҳод карден. ина худотон занг занен, бопурсен аз ҳол аҳволи ин техника, рафта харидориш кунен. рақамҳои мода барои фурӯш ё реклама мисол қабул мекунем. хонави замини квартира техника боша агар мисол мо дар равониш кунем, мо ҳаракат мекунем, дар ҳамон каналамон пешниҳод кунем, ҳаракат карда шумо да фурӯхта будем бардор азиз. техникаи навбатӣ. газ 53 боз як дона қабул кардем. айни ҳол дар ёбон аст.
46000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кузоваш тахтаҳош мисол пусидагӣ надорад, оҳанош ҳамаш хубай, балонош 80-90%, солаш 1987 бардор азиз. маълумоти муфассала тавассути рақамҳои соҳиби ҳами газ 53 метавонед дастрас кунед. кузов кушоди хушрӯй, мисол дарунаш фасонайда хушрӯкай. хеле акбора иншоалло дар кузов мебарад. як сезонда метавонед ҳами нархша бирорен бардор азиз. сезони шоливу гандум ва дигар ҳосилот. тракторе ки шумо хостен арзонтарша навор кунем Т28 Ҷаббор Расулов мерем бардор азиз. нархаш 30000 сомонӣ. дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, автол намехра бардоро. коробкаш 100%, ҳамаи скорстош мисол кор мекуна ҳастай. балонои калонаш мега 80%, балонои пеш навай аккумулятор нав, ҳолаташ хулоса хубай, нав краскаш кардагиан. худотон дар аму экранотон дидестен кадом состояние дорад. агар ман трактор хар бошам худам занг мезанам, мисол муомила мекунам, нархо туғри гирифт, мерам месенҷам мегирам. трактор хар бошам да мақсад. шумо нам хел бардор азиз. ҳаракат карда аввал занг занен, муомила кунем, баъд рафта харидорӣ кунем. техникаи навбатӣ дӯстон азиз. трактор Т28 боз ядонайга айни ҳол дар ҳисорай 20000 сомонӣ мега. бардоро ҳами техника мисол у қадар навам нестай, состоянияш хулоса созай 20000 мега. бо муомила ҳам мекунем. хулоса ки худотон занг занем, боз аҳволи ҳами трактора хабардор шен. у қадар нархаш қиматам нестай, ман фикр мекунам. мисол мо дар маълумотҳои кам метан, маълумотҳои бисёр метан, чизе ки мо дар аввол мекунам, мо шумо дар хонда пешниҳод мекунем. дӯстон азиз, у тарафша худотон занг мезанен, боз мепурсен. состоянияш хулоса оқа бад нестай. 20000 сомонӣ мегем, бо муомила мекунем. и бародармон запчасти автобуси усузиро доранд дар ноҳияи шаҳри нав 7000 сомония бардор азиз. дар ватсап шумо муроҷиат кунед, арзон ҳам мешавад. касоне ки шинос ҳам дорен, ҳам хел автобус дора, бардорае ки шиносотон автобус ҳам хел доранд, ҳамаро дар равон кунед. шояд ки ҳамин хел запчаст ба аввал лозим бошад. ҳамин запчаст фурӯхта мешавад. ҳолаташ хубай, пачкай. занг зада оиди запчаст маълумотша бигирен. аз Россия овардагиам блоки мотори усузия автобус гуфтан. хулоса ки ҳамин состояние занг занем барем бихарен дар кортон.